ҳамдиёрони азиз, имрӯз 22 сентябри соли 2024 қарор дорем дар шаҳри Бостонии Истаравшан дар як аз хоҷагии деҳқонии акои мо Усмонҷон акомона овардан пеши ман бародарашон ҳоҷи бобо. Салому алайкум. Хуш омадед ба гурӯҳи ангури ва боғи мо. Ман шумо инҷо омадам, мана шумо ҳамҷо мавиз овезон карда иштед, кишмиши сиёҳ мавиз мекунед ва ин дохили контейнер, дурустме? Контейнер хушкарини маизи соягӣ дар контейнер. Истед, ман даргиронам. Гап занед. тарзи маизи соягӣ мегӯем дар контейнер. Ин контейнер он ҳамин хеле ина аз Самарқанд рафте дида ҳамуна карим ҳамина бисёр осон. Ина чедаку бурдан докор, фуровардан докор, ин ҳамиҷа ба ивехта ҳамина худем соягӣ худом бимешад, ҳамина барои осонкариш ҳамиҷа ба мекарӣ. Контейнер чӣ рол боз мекунад? Контейнер рол ҳамин хеле мебозад ки ҳам соягӣ мешад, маизи соябо хушудост, якумаш ин дуюм транспортировка агар дидоштон кад ина чедак бурдан докор. Барои бурдан осон ҳамин дашт ба ҳамта мекунем, ҳамта хуш мекунем. Не, маҳз имина контейнер ба фикри ман ки контейнер оҳанию тез гарм мешаваду тез хушк мешавад. Тез гарм мешад, гарм мекунад, шамол ман мовани ки фақат шамол ки хуш мешади. Шамол ки байнаш гузашта мешад, шамол ки хуш мешад. шумо беғайр аз он ки ин хеле овезон карда ду тарафа кушода мондед, боз аз ду тараф буридагӣ контейнерро. Мана ҳамдиёрони азиз, контейнерро буридагӣ ҳар ҷо 1 2 3 4 1 2 3 4 5 та ин тараф 5 та он тараф. Контейнери 12 метра, 10 тонна ангур мебарад. 10 тонна ангур мебарад. И 10 тонни шумо 2 тонна мавиз метиҳад, зиёдтар 2 тонна маиз метиҳад. 2 тонна маиз метиҳад. Агар ин қай ба хуш мешад гуфта баъзе одамон, ин ҳамо боду ҳо вобаста. Агар тирамо камтар биёд, агар мисол ба як 40 рӯз 50 рӯз ба хуш мешад. Хуш мешад. Ано беш локон мешад 2 моҳ ба хуш мешад. инҷа ба ишқорзадагиме? Не, ишқор не. Маизи чиста ҳам маизи ҳамда қанда варда ирехтаги тамом. Маизе чанд намуд карда мумкин аст? Маизе бисёр намуда, ин маизи соягӣ мегӯем. Маизиҳои онҷа ба ҳозир мо мепарем, онҷа офтобиша, офтоб хуш мешад. Маизиҳои ҳозир мо ишқор кароси ақалан 3 хел 4 хел ишқор кара мешад. Маизи хушкар мешад. Ҳозир нишон метед? Ҳозир нишон метем маизи офтобия, офтобиш бисёртар, маизи кишмиш сафед мегӯд, кишмиш сафеди бедонак. ҳамуна маиз каросим, ҳозир ишқор каросим, ҳамуна ким чанд намуд хушкара мешад. ҳоҷи дасти шумо дарда наведад акаҷон, як ҷаҳон ташаккур ба шумо барои ин қадар меҳнатҳоятон. Ин худохоҳад мавизи чанд пула мешад? Ин маизо пешаш мисол ба бозор да бардошти бозор ба 40 сӯм, 50 сӯм мисол ба сорт мекунем, мисол 20 сӯм мекунем. Агар нағз кунед сорташа қиматтар ҷудо мекунед, баъде ки мавиз хуш шуд шумо ин хеле сорт қади ҷудо карда. Вақти тоза мекунем, сеткоби тоза мекунем, сорт мешад, калонаш мешад, аз сеткоб мегузарад, қиматаш мешад, арзонтараш мешад. Хеле мешад. раҳмат шумо ба ҳоҷи бу дасти шумо дарда наведад. Як ҷаҳон ташаккур. ҳозир дигар мавиз ба мерем. мана ҳамдиёрони азиз дидед, мана контейнер, мана контейнери одди контейнер, айн тарафаш дар буридагӣ, дари худаш, он тарафам буридагӣ дар, ин тарафам дар мондин. Хулоси гап ки ду тараф кушода бо аз параҳо 5 ҷояша ҳам хеле бурида як тараф кушодаган. Дидед, болгарка хади бурида тела кардаган. 1 2 3 4 5 ҷояша барои шамол дуромадан, аз 4 тарафа шамол гузаштан. мана ҳамин хеле кардаган ҳунармандҳои Истаравшан. мана марҳамат мешастку бинед. инам дар вилояти Хатлон кунед, дар ҳама ҷое ки ҳаст ангуротон ки ангури тарро фурӯхта натунистед, ҳатман мавиз кунед ва ҳатман ҳаракат кунед ки ангурҳои бедона парвариш кунед, чунки бедона мавизи осон мавиз мешад. Дуруст меакаи Усмонҷон? ака Усмон, раҳмат шумо ба. ҳозир мерем ба навор мегирем, унҷа ишқор куниятонро.